аз қувваи барқ сарфакорона истифода бурдан на танҳо дар зимистон балки дар тобистон низ зарур аст. баландбардоштани маърифати истифодаи қувваи барқ даст кашидан аз печҳои худсози хатарнок, истифодаи лампаҳои камасраф, қандилҳое ки бо лампаҳои зиёд равшан мешаванд, насбу истифодаи панелҳои офтобӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба ин мавзӯъ дар мулоқоти ёрдамчии прокурори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, мушовири адлияи дараҷаи 3 Ибодулло Дамдорзода ва намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо намояндагону соҳибкорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Баракат матраҳ гардид. Қайд гардид ки дар самти истифодаи қувваи барқ саривақтӣ пардохт кардани маблағи истифодаи қувваи барқ, пешгирии ғайриқонунии истифодаи он вазифаи ҳар як шаҳрванди кишвар, аз он ҷумла сокинони ноҳия буда, бо иҷрои ин ҳама нуқтаҳои дарҷ гардида ҳар нафар сокин, корхонаву идораҳо метавонанд дар рушди соҳа ва баландбардоштани сатҳи иқтисодии оилаи худ ва мамлакат сам гузоранд. илова карда шуд ки истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ва саривақтӣ пардохт накардани ҳаққи барқи истифодашуда мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Ба гуфти масъулин, баъзе ҳолатҳое ба мушоҳида мерасад ки аз беаҳамиятии сокинон бе ягон зарурат рӯзона чароғи хонаҳо фурӯзон нигоҳ дошта мешаванд ва ё ҳанӯз ҳам дар баъзе хонаводаҳо ба ҷои лампаҳои камасраф аз фурӯзанакҳои маншуда истифода мебаранд. аз ҷониби масъулони мақомоти салоҳиятдор ҳолатҳое аз нерӯи барқ ғайриқонунӣ истифода бурдани баъзе ашхос низ зиёд ошкор мегардад. барқ маҳсулот аст ва ягон маҳсулот ройгон ба даст намеояд. аз ин рӯ пардохти ҳаққи барқ нишонаи маданияти баланд ва аз гӯшаи виҷдони ҳар инсон аст. ҳамаи мо бояд як масъаларо дар назар дошта бошем ки агар имрӯз нерӯи барқро самаранок истифода барем, метавонем фасли зимистонро бемушкиливу сахтӣ паси сар кунем. бо мақсади иҷрои дастур супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастур супоришҳои прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ва прокурори вилояти Суғд баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон вобаста ба самараноку сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ тибқи нақшаи таза гардида дар бозорҳои Суғдиён ва Баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корҳои тарғиботию ташвиқотиро амалӣ намуда ба шаҳрвандон мавҷудияти ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷавобгарии ҷиноятӣ дар сурати ғайриқонунӣ истифода бурдани қувваи барқ фаҳмонда дода шуд. дар рафти мулоқоти мазкур бо соҳибкорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Баракат ва маркази тиҷоратии Суғдиён ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгиранд, масъулин ҳамчунин доир ба нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 16 декабри соли 2025 ба Маҷлиси олии кишвар ироа гардид маълумот доданд. Қудратло Раҳматуллоев, Далер Алишерзода, ахбор.